ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидаги нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монандро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошен, видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавем аз нархҳои хонаи фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 52 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб роҳи калон. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 165,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, райони Вахш. 18 сотиқ заминай, 2 дар хона, веранд, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, падвал ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст. нархаш 200,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. ба квартира. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 6 сотиқ заминай, 5 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. дарахтҳои мевадиҳанда. нархаш 450,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Фурғонтепа, наздики бозори Ҳоҷи Шариф. 3 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 350,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 32 микрорайон. якхонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 53 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб Садик роҳи калон. нархаш 272,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. духонага квартира
дар сеюм ошона қарор дорад. 51 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хона дар наздикии мактаб рӯи калон. нархаш 175,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. духонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 64 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хона дар наздикии мактаб рӯи калон. хонаро сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 225,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. духонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 60 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хона дар наздикии мактаб, магазин рӯи калон. нархаш 170,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод. сехонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 65 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб рӯи калон. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. нархаш 280,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусинзода. 4 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 250,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро ба квартира. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.